Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Деҳаи Сантуда, ина бинен, ки зимистон, зимистон. Хай, баҳорда дар хотирам аст, ки омода будем, баҳорда тамошо карда будем. Бо инаки зимистону бинем, деҳаи Сантударо дар зимистон, ҷое ки дар кӯдакӣ ман инҷода бозӣ карда мегаштам. Ина обанбори ГЭСи Сантуда 2 боло тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Махсус барои ҷавонои деҳаи Сантуда ман ба навор мегирам. Дар ғарибӣ, дар ки ҷое ки бошед, тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Бетоату дин биҳишти раҳмон маталаб, бехотами ҳақ мулки Сулаймон маталаб. Бетоату дин биҳишти раҳмон маталаб, бехотами ҳақ мулки Сулаймон маталаб. Чун оқибати кор аҷал хоҳад буд, худоё, чӣ чора? Озори дили ҳеҷ мусулмон маталаб, аз мусулмон маталаб. Озори дили ҳеҷ мусулмон маталаб, аз мусулмон маталаб. Бозичаи, бозичаи қудрати худоем ҳама, ба худоем ҳама. Бозичаи қудрати худоем ҳама, ба худоем ҳама. Ӯрост тавонгари гадоем ҳама, ба худоем ҳама. Ӯрост тавонгари гадоем ҳама, ба худоем ҳама. Бар якдигари зиёдатӣ ҷустан чист, худоё, чӣ чора? Охир зидари яке сароем ҳама, ба худоем ҳама. Тадбир кунад бандаю тақдир надонад, тадбир ба тақдири худованд намонад. Тадбир кунад бандаю тақдир надонад, тадбир ба тақдири худованд намонад. Тадбир ба тақдири худованд намонад. Чапар мегӯен, чӣ мегӯен? Мо шиғ мегем, амиёра шиғ, гирди хонаро шиғ бигӣ мегуфтам вақтшуда. Баъд замоне шид, пешравӣ шид, гуфтанд лой бигирен. Боз замоне шид, гуфтанд лойдевол бигирен. Ана ҳози мо дада семенблок ай, бо семенблок бигирен. Ҳамяй зиндагӣ, як қадам ба пеш, Тоҷикистон ба пеш рафтан мегирем. Мардуми Тоҷикистон, худованди бузург ҳама вақт зиндагитон ба мисли ҳамин барф сафед боша, дар лабонатон ханда ҳувайдо боша. Ина бовар ка, давраи ҷавониём, давраи кӯдакиём ба ёдам омад, тамошо кардам, ҳаловат бурдам. Дар ки ҷое бошед, набошед, худованд нигаҳбонтон бошад, зиндаву сарбаланд бошед. Бо то барномаҳои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо.